дар соҳаи кишоварзӣ ва саноат пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳим ба ҳисоб рафта, барои зиёд намудани майдони кишти ин зироати муҳими стратегӣ таваҷҷӯҳи бештар равона мешавад. Зеро аз пахта нақд, чигит, ғӯзапоя, равған, хӯроки чорво ва дигар намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. истеҳсоли пахта дар таъмини корхонаҳо бо ашёи хом ва фароҳам гардидани ҷойҳои корӣ таъсири амиқ мерасонад. соли равон бо мақсади иҷрои дурнамои кишти пунбадона дар шаҳру ноҳияҳои пахтакор дар вилояти Суғд тадбирҳои судманд андешида шуд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, техникаҳои замонавӣ ва тухмипӯшакҳо аз ҷумҳурии Ӯзбекистон оварда шуд ва аз ин техникаҳои кишоварзии замонавӣ пахтакорон самаранок истифода мебаранд. ба назари мутахассисон истифодаи чунин техникаҳои замонавӣ дар баробари боло бурдани самаранокии меҳнат ҳамзамон барои босифат анҷом додани кишт мусоидат мекунад. мо аз рафти кори деҳқонони вилояти Тошканд дидани кардем. дар ҳақиқат ва ё технологияи нав гузаштагӣ барои хотири бардоштани ҳосили баланди пахта онҳо методи 76 қати сияркаҳои 76 кишт кор карда истодиянд ки ва дуқатора мебошад. агар мо дар як гектар 120 000 бех агар нигоҳ дорем, дар ин кишти инҳо 230-240 000 бех дар як гектар пахта мешавад. дар ҳамин вақт ҳосилнокии замин якбора баланд шуд, барои 30-40 сентнер, 45-50-60 сентнер пахта гирифт истодиянд. методе ки вилояти Тошканд деҳқонони Ӯзбекистон карда истодем, мо бояд ҳамин метод гузорем. методи кӯна барои мо ҳосили камтар метиҳад. чӣ қадар ки мо методаи наве ки ҳамин гузарем коркард кунем, агар ҳам ҳосилнокии замин баланд мешавад, ҳам зисти зиндагонии мардумамон назм мешавад. истифодаи таҷрибаҳои пешрафтаи пахтакорӣ, тухмиҳои серҳосилӣ ба иқлими минтақа мутобиқ, дар муҳлати оптималӣ кишт намудани пунбадона ва таъмини саривақтии оби полезӣ аз омилҳои фаромонҳосилӣ дониста мешавад. соли равон дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд ба масъалаи таъмини нақшаи кишт, баланд бароштани ҳосилнокӣ, таъмини хоҷагиҳои деҳқонӣ бо тухмиҳои хушсифат таваҷҷӯҳи зарурӣ дода шуд. ҳамзамон барои омӯзиши таҷрибаҳои пешқадам як гурӯҳ кишоварзону мутахассисон ба кишвари ҳамсоя ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар намуда бо фаъолияти хоҷагиҳои пешқадами пахтакор шинос ва аз таҷрибаи онҳо бархурдор гардиданд. марҳила ба марҳила роҳҳои нави пахтакорӣ, истифодаи самараноки замин ва баланд бардоштани ҳосилнокии пахта амалӣ мегардад. мо бештар аз шароиту имкониятҳои мавҷуда истифода бурда дар муҳлати оптималӣ барои иҷро намудани кишти нақшае ки мо ба деҳқонон расонидаем, ин ба миқдори 14740 гектар кӯшиш ба харҷ мекунем ки то ин майдон кишт карда шавад. барои ин ба мо ҳама шароитҳо ҳаст. тухмиҳои хушсифати хориҷи ватани дастрас карда шудааст. техникаҳои кишоварзӣ ҳама омодаи кор мебошанд. коршиносон бар он назаранд ки дар шароити тағйирёбии иқлим андешидани тадбирҳои мушаххас барои ривоҷи пахтакорӣ муҳим буда, эҳсоси масъулият аз ҷониби кишоварзону заминдорон ва мутахассисон дар самти ноил гардидан ба дастовардҳои бештар замина фароҳам меоварад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса равона намудааст ва бо истифода аз ин ғамхорӣ кишоварзони вилояти Суғд азм доранд ки соли равон дар соҳаи пахтакорӣ ба дастовардҳои чашмрас ноил гарданд.